ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. бо дихатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 саршидагӣ то BMW мебошад ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 144 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестад, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеоро то охирша тамошо мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад Lada Priora ки соли бароишаш 2012 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1 ҳафта. коробка пердач механика, нархи мошин 29000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 201000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад гуфтест. срочна фурӯхта мешавад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм ваз 2106 соли бароишаш 1999 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар исфара. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.2 литр. коробка пердач механика, нархи мошин 13000 сомонӣ. ба рубл бигардонем 90000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагӣ срочна фурӯхта мешавад. техосмотраш то моҳи октябр аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Opel Hatchback соли бароишаш 1997 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Панҷакент. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6. коробка пердач механика, нархи мошин 27000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 187000 рубл мешавад. мошин срочна фурӯхта мешавад. техосмотраш то моҳи ноябр сурок дорад. камтарак кор дорад бампераш и капоташ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Nexi Daiwo соли бароишаш 1994 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6. коробка пердач механика, нархи мошин 12000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 83000 рубл мешавад. ранги мошин серебрисия, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум Daiwo Leganza соли бароишаш 1999 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8. коробка пердач механика, нархи мошин 15000 сомонӣ. ба рубл бигардонед 104000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеста, ягон камбудӣ надорад гуфтест. налог дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
و کسانی که در کانال ما توضیح را آبونه شدگی نیست آبونه شوید. ای در ویدیو ما لایک را بگذارم. ما مگذاریم به ماشین های فروشی که شما بسیارتر انتظارشان هستید. ششم وز 2114 سالی برای 6 2005 سالی در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشوری بنزینی خالیه، ابی و موتورش 0.5 لیتره، коробка передач механикаи нархи мошин 16000 сомония, ба рубл бигардонӣ 110000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш седан аст. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеста мешини ҳаиш мекунид тайёрай. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум Opel Combo соли бароишаш 2006 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа, авиомоториш 1.6, коробка передачи механикаи нархи мошин 55000 сомония, ба рубл бигардонем 381000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки айвагона. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум BMW Пятёрка соли бароишаш 1998 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, авиомоториш 2.3 литра, коробка передачи механикаи нархи мошин 40000 сомония, ба рубл бигардонид 277000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш седан мебошад. мошин 4 баллони нав дорад. яксола ҳуҷҷат дорад. боз агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум Chevrolet Niva соли бароишаш 2004 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, авиомоториш 1.6, коробка передачи механикаи нархи мошин 30000 сомония, ба рубл бигардонид 28000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки состояниш хуб, документ дорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. даҳум Opel Hatchback соли бароишаш 1997 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, авиомоториш 1.6, коробка передачи механикаи нархи мошин 28000 сомония, ба рубл бигардонид 194000 рубл мешавад. мошин обогрев сидени дорад, люк дорад, кондисионер дорад. боз подробни ба телефон гуфтагия. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11 Daewoo Matiz соли бароишаш 1998 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холия, авиомоториш 1.0 литра, коробка передачи механикаи нархи мошин 15000 сомония, ба рубл бигардонид 104000 рубл мешавад. мошин гуфтагие ки кор дорад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 12 ваз 2110 соли бароишаш 2002 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газе, абиё моторш 1.6 коробка передачи механикае, нархи мошин 15 000 сомонияе. ба рубл бигардонем 104 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кӯзаш сидан мебошад. мошин алишия мебошад, кожни салон дорад. боз муомила қатибадай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.